Ассалому алайкум мухлисои канали Сауду Тиҷи ҳама каса бардурои азиз созен хубен саломатиётон хубай настренотон созай ҳами вақтон хуш бошад сразу яддона лайкира биҷиқен шерои нар ва касе меҳмон бошен подписатсия кинен гӯш кинен ки дар имрӯза навор чӣ роӣ кардагиам ва чира дар ҳамин видео гап мезанам. Дар имрӯза навор мошин роӣ кардагӣ нестам мумкин видеои дигареда ягон мошини 5000 ё 10000 шава шери нар умуман зиқ наша каналда подписатсия ки замини арзон роӣ кардагиам дар ноҳияи Рудакӣ. Замини арзон дар ноҳияи Рудакӣ хушу гӯш кинен. Хонаҳои заминӣ ҳастаи дар шаҳри Ваҳдат, шаҳри Роғун ва ноҳияи Ёвон. Квартираҳои арзонак роӣ кардагиан ай шаҳри Душанбе, ноҳияи Рудакӣ, ноҳияи Фархор ва шаҳри Бустон. Қизиқи видео ҳамие ки секомната квартира 160 000 сомон ай. Ана нарх. Ва дӯстони азиз дигар чизои арзонам роӣ кардагиам видеои имрӯзаро ба қизиқ то охириша тамошо кинен. Агар ягон чизи фурӯшӣ дошта бошӣ номерои WhatsApp ман дарои ки ман рекламаш мекунам. Лайка биҷиғнек шери нар. Рафтем устоста. дӯстони азиз пеши навора сар кардан як компания хуба ба шумо тавсия метавам грузоперевозки ай Москва ба Тоҷикистон бор мебаранд ай пеши бозори Садовод Люблино ҳами территория да бардро бор ҷамъ мешавад бора тарафи Душанбе Бохтар Ёвон Абдурахмони Ҷомӣ ва дигар шаҳру ноҳияҳои ҷумҳурии Тоҷикистон бора бурда мерасонанд. Территорияи Москва доставка бепул ай хичон мераванд бора ай Дистон мегиранд. Нарх бо маслиҳати ай бардро ай рӯи кило зависид мекунад. Шумо бардро фақат занг бизанен ҳамаша шумода мефаҳмонад. Компания яке Бахтиёр ва Баҳром ай бо кафолат ва гарантияш бортона мебарад бе ягон ташвиш. дӯстони азиз номерои телефонаш аст занг зада маълумоти бештара бигирен. дӯстам ҳуҷҷатҳо тамом шуда агар мехоҳӣ граница гузарӣ ғамгин набош ба номеро дар экран буда занг биза. компания кай Шамсин компания буваринок ай хизматрасониш дар дараҷаи олӣ собиқаи кори 10 сола дорад. компания кай Шамсин метавонад ки шуморо аз Москва ва аз Московская област гирифта ба граница бурда ва ба розиги аллоҳ бармегардонад. дӯстон мошинои замонавианд сатҳи хизматрасониш хубай муроҷиат кунед аз номи канали мо гап занен тахфифи иловагӣ мешавад ба шумо рои сафед. дӯстони азиз акин авора сар кардем бо диққат иса гӯшки якм се квартирара гап мезанам бардурои азиз ҳар сеш дея точкай бо диққат гӯшки бачаи ачкидор навора сар кард. И квартира дисен қарор дорад дар шаҳри Душанбе ноҳияи Рудакӣ шаҳраки Мирзо Турсунзода ориентир радиостансия. Духонага квартира дар 5 этаж қарор дорад 46 квадратни метр қатъи балконаш 110 квадратни метр мешавад. Освеч доимӣ ҳаста ремонт коробка ҳуҷҷатош 100% дар наздикии дом масҷид мактаб магазин наздик бидай. нарша бардурои азизам 185 000 сомон мега 185 000 сомон пули урусӣ қатъи 1 миллион 90 000 рубл мешидай. номерои дута номерои телефон шамондагим ҳарди номерош номерои Тоҷикистон ай номерои поёнгишда имо WhatsApp дора. касе ки квартира дар кори бардурои аз ноҳияи Рудакӣ занг зада маълумоти паратара бигирен. хона замин квартираҳои арзон аз скриншот кинем баъд ай видео занг бизанем бардурои азиз бо диққат гӯш кинен. И квартира дешам бардурои азиз ишам дар ҳамин точкаи квартира фчи қарор дорад дар шаҳри Душанбе ноҳияи Рудакӣ шаҳраки Мирзо Турсунзода ориентир радиостансия. духонага квартира дар 1 этаж қарор дорад 44 квадратни метрай. освеч доимӣ ҳаста ремонт дора ҳуҷҷатош 100% дар наздикии дом масҷид мактаб магазин наздикай. нарша бардурои азизам 200 000 сомон мега 200 000 сомон. касе харидори аниқ бошен камтарак арзон мекунам мега. хай бардурои аз номерои телефонаш аст бо мисол занг зада маълумоти паратара мегирен 200 000 сомон духонага 1 этаж ноҳияи Рудакӣ пули урусӣ қатъи 1 миллион 180 000 рубл мешидай. номерои телефонаш аст зангш бизанен. дӯстони азизам ҳамаи подписчикои Сауду Тиҷи дея сухан мекунам бардурои азиз касе ки дар канали ма подписатсия кардагӣ нестен инами кнопкаи подписатсия намура биҷиқен бардурои азиз сархи қатъи подписатсия нависаги намура биҷиқен зангулача мебарад зангулара дар бологиш монен. вақти бардурои азиз шумо подписатсия намекунен ё зангулачара дар бологиш намемонен видеое ки мисол 1 моҳ 2 моҳ мегзара баъд ӯ хонаҳо да занг мезанен ӯ хонаҳора вақт фурӯхтагӣ ай ба мисол бисёр дилтон дур мерава ки канали мо мисол дурӯға ягон фанду фребай не шерои нар ҳами
чизе ки мо дароӣ мекунанд мо ҳамура гап мезанем. Мисол аки мо хеле кори дига надорем ки дурӯғ мегем ё ягон мисол нарха хато мегем ё хеле барои ҳамун ягон чӣ фикр накунен шероинар канал да подписатсия кунен. И канал сохташ дага барои хонавд мисол ана квартирои арзон ҳамин хонаи арзон боша точкаш зур боша ку мардак бурам видеора мепартом мумкин 1 соат да савдо шава. Барои ҳамун канал да подписатсия ки шеринар агар имконият боша лайкам биҷиғне ки шеринар рафтем аки. ассалому алайкум дӯстони азиз, ҳамватанони азиз, занҳои меҳрубон, ҳамаи шуморо ба кор даъват мекунам. номерои ман дар болои экран аст. кор ин хел аст ки регистратсия мешавем, айрӯи таварабаротмон, айрӯи так ба так регистратсия шуданмон метавонем ки звани бурем. кадом званиро ки буромадем ҳамо оилика мегирем духтаро, ҳамаш онлайн дар хона нишаста. фақат баъди регистратсия метавонем ки магазинамонро алиш кунем духтаро. фақат ана тариқи телефон куҷое бошем фонвидачи ҳастай духтаро, регистратсия кардан, фаҳмондан, обучениё ҳамаш бепул аст. метавонем ки дар номерои ма занг занем, ма пурра коро мефаҳмонам духтаро. дар паноҳи алоҳи меҳрубон бошин занҳои меҳрубон. хаста набоши шеринар лайка биҷиқ дар комментария бинавис ки саудутиҷӣ ту метонӣ. инам хеле бинавис. дӯстони азиз, чӣ хеле ки дар аввали видео гуфтам ана 3 квартираи арзона, инами ҳам последни ҳаму ана квартира ози гапш мезанам бардур азиз, баъд дигар хонавода мегзарем. И квартира десен қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Рӯдаки, шаҳраки Мирзо Турсунзода, Орентир радиостансия. Духонага квартира дар 2 этаж қарор дорад, 40 квадрат метр, обу свеч доимӣ ҳастай. Ана ремонт дора, ҳуҷҷатош 100% дар наздикии дом, масҷид, мактаб, магазин наздикай. Дӯстони азиз, ҳамин 3 квартирае ки гап задам бе посредникай. мардак бурида ҳами соҳибаш гуфт ки бе посредникай ба дили пир мақсад зангам бизанан. нархи квартира бардурои азиз 200 000 сомониш мега, кам тарак савдо мешава. номерои телефониш ҳаст, хай мисол бо занг мезанен, пули урусиша дар бар экран навистагиён. дӯстони азизам, мегзарем ба чорум эълони имрӯза. як хонаи заминира ай шаҳри Ваҳдат гап мезанам, бо диққат гӯш кӣ. И хона десен қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат, 6 сотиқ заминай, 5 дар хона кардагӣ, кухни, калдор, баня, падвал ҳамаш дар друншай мега. хона ремонт надора, гирди ҳавли маҳкамай, свет дораву овуш ба наздикӣ мешава. ҳуҷҷатош 100%ай, ҳоҷатхонарам доштай. 300 дона смен блок, қим, санг, якамазӣ мега ҳастай. нархи хона бардурои азизам бо маслиҳатай, яъне ки ана цена договорное бардурои азизам. хай мисол занг зада бо нарша мепирсен, алиша мешава ба духонага квартира дар шаҳри Ваҳдат. дута номерои телефон шамондагим бардурои азиз, номерои Россия шам ҳастай, номерои Тоҷикистонишда имо WhatsApp дора. касе да хона дар кораи шаҳри Ваҳдат занг зада маълумоти пирратара бигирен. ана нархиш бо маслиҳатай, алиша мешава ба духонага квартира дар шаҳри Ваҳдат. чӣ хеле гуфтам, зангиш бизане. дӯстони азизам, мегзарем ба 5 эълони имрӯза. квартирои арзонам ҳастай уле. бардурои азизам, и хона десен замине қарор дорад дар шаҳри Роғун, 13 сотиқ замин зиёдтарай, я дар хона қати верантиш дора, тагиш падвалай мега. ремонти хона миёнай бо ду дархонаи нопурраи дигарам доранд. ов свеч ҳастай, ҳуҷҷатош 100%, гирди хона маҳкам, дарвоза часпондагӣ, дарахтои мевадиҳандаам дора. ҳавлиш бардурои азизам боғай. вақте ҳам мевагӣ мешава, бозор мерай, умуман мевагӣ намехарида, ранги боғай ҳавли шохӣ. хайхтон фаҳмиден мисол аки яди калима қуш кадеми ҷашда. дӯстони азиз, нархша 200 000 сомон мега. 200 000 сомон хонаи арзон дар шаҳри Роғун, 13 сотиқ заминай. 200 000 сомон. пули урусӣ қати 1 180 000 рубл мешидай. дута номерои телефон шамондагим, занг зада маълумоти пирратара бигирен. аз куҷое ки хона замин квартира дар кӯрай дар комментария бинависен. агар дар кӯр набоша бинависен беҳтарин видео. бардурои азизам, и хона десен қарор дорад дар ноҳияи Ёвон, кӯчаи поёни почта. 5 сотиқ заминай, 4 дар хона кардагӣ, 2 хонаш ремонт дора, 2 хонаи дигаш бардоштагия, болош пушондагия, фақат дар трезоша мечаспонӣ,
тамом. Овсвич мега без проблема. Мақсад ки овсвич мега ҳастай, ҳуҷҷатош тайёрай, 100%. Туалет, баня, анҷонхона, дегдонхона дора. Гирди хона маҳкамай. яъне ки гирди ҳавлиш маҳкам бидай, дарвоза часпондагӣ, нарша бардруи азизам 270,000 сомон мега. 270,000 сомон. Касе харидор бошен арзон мешава. пули урусӣ қати 1,590,000 рубл мешидай. харидорои аниқ зангш бизанед. овозсозаи бардруи азиз камтар овоз дағал шидеса чӣ хеле? бардруи азиз замина гап мезанам. чӣ хеле ки дар аввали видео гуфтам як замин астаи дар ноҳияи рӯдакӣ. бардруи азиз ина вақт соати минут шомад гап мезанам бо диққат неки гӯш кинен. замини холияй. замине десен қарудора дар ноҳияи рӯдакӣ 6 сотиқ заминай 4 дар хонара. чӣ хеле дар видео десен ана 4 дар хонара фундаментиш рехтагӣ, дарунаш шебен пир кардагияй. ана овуш ҳастаи свеча мегзаронӣ. ҳуҷҷатош 100% гирди замин як тарафаш маҳкамай. нарша бардруи азизам арзон мегане ки 80,000 сомон. 80,000 сомон бардруи азиз замини арзон дар ноҳияи рӯдакӣ. 6 сотиқай 4 дар хонара, фундаменташ рехтагияй. ана пули урусӣ қати 470,000 рубл мешидай. харидоро зангиш бизанед. бардруи азизам мегзарем ба 8 элони имрӯза. як квартираи арзони дигара барои шуморо гап мезанам, бо диққат гӯш кунен. квартира десен қарор дорад дар вилояти Суғ, шаҳри Бустон, пешина номаш Чкалусай. 1 май доми 13, дом 5 этажа, духонага, неки сехонагаш кардагиян, дар 4 этаж қарор дора, 68 квадратни метрай. ремонти хона миёнай овсвеч ҳастай, ҳуҷҷатош 100%. квартира бардруи азиз вақти фурӯхтан як хел чизош меистодай. нархиш 360,000 сомон мега. касе харидор бошен арзон мешава. пули урусӣ қати 2,130,000 рубл мешидай. дута номерои тоҷикистон шамондагиам номерои поёнгишда имо ватсап дора. занзда квартираи арзона ай шаҳри Бустон бихарен. яъне ки пештара номаш Чкалусай. зангиш бизанем бардруи азиз. ай номи канали Сауду Тиҷи гап занен шумода арзон мекуна. дӯстони азизам хаста набошен. мегзарем ба 9 элони имрӯза як квартираи арзони дигара гап мезанем. мегзарем ба ҳамун ҷои қизиқи видеода ки дӯстони азиз квартира десен қарор дора дар ноҳияи Фархор, сехонага квартира дар 3 этаж қарор дора 50 квадратни метрай. домои пешина хона ремонт кардагиай. соҳиби квартира мега ки срочна ана фурӯшӣ дар ноҳияи Фархор. хона дар наздикӣ мега мактаб, стадион, балниса наздик будай. мақсад ҳамин чизо дута балкон дора. ана бардруи азиз форат мисол ай балкон тамошо мекунӣ берина, форат ай дигариш. нархша 160,000 сомон мега. 160,000 сомон. пули урусӣ қати 945,000 рубл мешидай. бовар ки нархи зурда. пул мешид ҳози хида мехаридимашда. дӯстони азизам мебад навори хонаҳои фурӯшӣ имрӯза аз ки ҷое ки замин, аз ки ҷое ки хона, аз ки ҷое ки квартира рӯй кардан ҳаракат кардам барои шуморо нархи навоша гуфтам. фикр мекунам ки хая нархҳои зур буд. агар видеои имрӯза маъқул шуда боша, як дона лайки бепла биҷиқ шеринар. агар маъқулам нашид, аки бароям дастгирӣ мо барои ана чақчақои мо як дона лайки бепла биҷиқ. бо имрӯз ана настрени боша, рӯзе ки настрени боша бардруи азиз, бо камкам ягон чи ана шӯхӣ карда гап мезанем ки шумо мисол ҳами суханои мо, ҳами видеоҳои мо мисол камтаракам боша, ҳаловат баренда, зинда бошенда шеруинар. хай дига гап ҳамисё назанем. ана касе то охири видеоро қатима чақчақ карда тамошо карден, дар комментария 5 звездара бинависен. ман мефаҳмам ки шумо то охири видеоро тамошо карден. бардруи азиз, агар имконият боша лайка биҷиқен. касе дар канали мо меҳмон бошен, форатон ки видеои маро якимижда тамошо кунен, каналда подписатсия кунен ва агар битонен ҳамин видеоро поделитсия кунен. имо ватсап чи сайто дорен, бародарода поделитсия кунен бардруи азизам.
раҳмат барои дастгиритон, раҳмат барои лайкотон. То видеоҳои оянда худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад. дар ки ҷое бошен ҳамеша сарбаланду хонаобод бошен. ва бардурои азиз видеоя додарак мемонам, агар шароитотон боша ягон сомонӣ ёрдамаш кунед. дӯстони азиз, додараке дар навор десем беморай вақт таваллуд шиданаш да соз будая 3-4 рӯз пасаш ай зону поёнтар бардуро почаш аввал сирх шида, баъди сирх шидан сиёҳ шида. Дига илоҷиш наштида диданд ки мисол почаш сиёҳ шида, почаш ай зону камтар болотар биридиянд. ҳозираш дар ин видео дар беморхонаи бардуро 1 ҳафта пас, 2 ҳафта пас ана касали припадка мешава. Падаршон хоҳиш карданд ки ана бардурое ки мисол ба хотири Аллоҳ хайр мекунанд, чанд қе мисол аз зуршон мераса бардуро мана хайр кунанд, гуфтага барои дорувош мисол бо барои ҳами додарак я чӣ мешава. номрои ина мисол падаршам мондагим, номрои картаи душанбе ситишам мондагим бардуро, агар имконият боша ягон сомонӣ ана ягон рубли мисол ёрдамаш кунед. хайна бардуро мисол бо хитон гӯш кунед.